ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айном юристи ҷай муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. мо имрӯз якчанд ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат то охири навра гӯш кунед ва аз мавзӯъҳои имрӯза шуморо низ бохабар бошед. Аввалин мавзӯи мо оиди як пранкери ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки бо номи Карапранк. Ба ҳамаи шумо ба фикрам ки маълум аст, дар соли гузашта моҳои феврал ба мард буд ки пранкери тоҷик дар Федератсияи Россия шаҳри Москва дар як метро ба замин хича меафтона ва умуман истифода мебара аз беморӣ. И дар асл як ҳазл, як шӯхӣ буд, вале мутаассифона ӯ ҷавона ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд ва то айни ҳол дар ҳабси муваққатӣ, яъне дар СИЗО қарор дорад. Тӯли як сол мешава аллакай. Ва оиди ҳамин як чанд ахборотҳои нав мо дастрас намудем, ҳозир ба шумо мефаҳмонем. Ва ногуфта намона ки кирдори пранк, яъне вайрон кардани тартиботҳои ҷамъиятӣ дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ қисми якум ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ҳар нафаре ки тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон мекунад. айни ҳол мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Кароматулло Ҷаборов, пранкери ҷумҳурии Тоҷикистон, ки як сол қабл дар метрои Москва худро гирифтори беморӣ вонамуд. Як сол боз бидуни эълони ҳукми додгоҳ дар боздоштгоҳ аст. Марина, узви комиссияи ҷамъиятӣ, аз вазъи пранкери тоҷик дар боздоштгоҳ хабар гирифта, ҳоли боздоштшуда ва пораҳои аз суҳбаташро баён дошт. Ҷаборов аввали моҳи феврали соли гузашта, замоне ки нав воҳимаи беморӣ паҳн шуду иттилои кофӣ дар бораи он набуд, дар метрои Москва сулфиду худро ба фарш партофта буд. Шарикони ин саҳнасозӣ изҳор доштанд ки ӯ гирифтори беморӣ аст, ки ин боиси тарс ва гурези мусофирон шуд. Ҷаборов дар боздоштгоҳ ба Литвинович изҳор дошт, ки кори баде накардааст, касе осеб надид, танҳо хост як наври иҷтимоӣ дар бораи беморӣ ва вокуниши мардум сабт кунад. Ва инчунин қайд намуд: мо махсусан вагони бекӯдак ва одамони солхӯрда интихоб кардем, то ба касе осеб нарасонем, ба касе ҳатто ба ангушт нарасидем. Дар натиҷа аллакай як сол дар боздоштгоҳаму ҳанӯз маълум нест додгоҳ чанд соли дигар ҳукм мекунад, изҳор дошт пранкер. Ба гуфтаи Литвинович, 7 соли зиндонӣ пранкери ҷумҳурии Тоҷикистона интизорай ва айни ҳол тӯли як сол мешавад ки дар боздоштгоҳ қарор дорад. Ва боз дар ин хабарнома омадагӣ аст ки дар як соле ки дар боздоштгоҳ қарор дорад, ҳамин шахсият соҳиби фарзанд мешавад ва дар тӯли як сол ҳамагӣ як бор фарзанди худша дидорбинӣ кардагиай. оиди ҳамин чиз ма гуфтанем ки бародаро дар ҳар куҷое ки қарор дорен, қонун ва қоидаҳои уҷара риоя кунед, то ки чунин хатогиҳода роҳ натиҳед. Ва оиди бародари тоҷик мо гуфтанӣ ҳастем ки худованд мушкилша осон бигардона ва ба назди падару модар зану фарзандаш соғ ва саломат барбигарда. ахбороти навбатӣ мо оиди кушодани як корхонаи нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Кӯлоб аз ҷониби ташкилотчиёни Федератсияи Россия, яъне ки Федератсияи Россия тасмим гирифт ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсус дар шаҳри Кӯлоб як корхонаи нав таъсис бития ва ҷойҳои корира зиёд бигардонанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилотҳои Федератсияи Россия дар шаҳри Кӯлоб дар масоҳати 300 гектар минтақаи озоди иқтисодӣ таъсис дода шуд. Ба иттилооти хабарнома, сабзавотхушккунанда, коркарди пиёз, карам ва ғайра ба роҳ монда мешавад. Дар назар аст ки дар ин минтақаи озоди иқтисодӣ зиёда аз 3750 ҷойи корӣ барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад. Ва ногуфта намона ки дар соли 2020 танҳо дар шаҳри Кӯлоб 41 корхона барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан барои амун нафароне ки дар Кӯлоб зиндагӣ мекунанд, ҷойҳои кории нав таъсис дода шуд бо 41 адад корхонае ки нав ташкил карданд.
ахбороти навбатӣ оиди интиқол додани пул аз Федератсияи Россия, яъне ки Федератсияи Россия боз як шартномаи нави дигар ва як банки дигар таъсис дод ки шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бо тариқи ӯ банк ё ки ба тариқи приложенияи ҳамӯ ба Алифбанки Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳои худшона равона бисозанд. Нусхаша мехонем гӯш кунед. Як банки дигар аз имкони интиқоли пул аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон хабар дод. Муҳоҷирон метавонанд роҳхат маблағҳояшонро ирсол кунанд. Бонки нав дар бораи роҳҳои интиқоли пул бо Бонки Тоҷикии Алифбанк хабар дод. Дафтари матбуоти бонк хабар медиҳад ки интиқоли пулӣ ба корти муштарии Алифбанк сурат мегирад ки онро аз тамоми банкоматҳои бонкии мазкур метавонанд дастрас намоянд. Ҳамчунин ба корбарон фаҳмонида мешавад ки чӣ гуна маблағро аз Русия ба Тоҷикистон интиқол диҳанд. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Ягон савол дошта бошед, агар дар комментария бинависед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.